Обрачка ҷон. Ина сар дар омадам. Чота часпидаста эфир. Ҳаме сообщение бисёр омадаста дар Намо творческий студия ку ютубда. Ба ҳамон хотир боша намедонам. Кунави Саодатиҷӣ? бародаро ай ҳамад як бор бахшиш эфирмон часпид ай сар дар омадем. Салом салом бародарои нав дар омадагӣ, салом ҳама каса. Ами ҳолати да часпид ки Брачкаҷон занг зад ай Тоҷикистон ака гуфт ҳамин мухлиси Ашади хитм ҳамара реклама мекунӣ гуфт. Чӣ хали гуфти ҳамара реклама мекунӣ тура не а? Алло. Чӣ буд номи канали? Номи канал та бугӯ. Саодатиҷӣ акаҷон. Саодатиҷӣ дар ваҳдат я ту? Акаҷон. Ина бародаро ай хиди шаҳри ваҳдат мора занг задан илтимос кардистаам додарҷон ки ака ҳами канали туда одам бисёр аю ҳами мошинои мошинбозори шаҳри ваҳдата мерам сиёнка мекунам мега ака мепартом беҳад мақсад мошинои ҳама нарх навоса ҳамаша хушрӯ сиёнка мекардай. Ман ирӯз худам подписатсия кардам дар омадам тамошо кардам бародаро. Саодатиҷӣ будурен я тамошо кунен. Чӣ хали ключ метиҳан? Ина дар омадам да ту. Шуда гина бин ку. Канал тя вообще заблокировать кардем чук. Акаҷон одаме ки ба хубӣ мефаҳмад ва инсоло мешавад. Ошона маҳкам кунен. Охи ҳамра мегум ку ҳами кани ҳами комментариёро ҳамаша мехонам ки бисёр чӣ навистага мақсад маҳкам кунем рӯи ҳами одамое ки фреб мекунанд ё ки маҳкам накунем. Ҳамин бародар занг зад ҳамин саҳар ба худо настроение омам қапарид ки саҳар ирӯз кади занг зад гуфт бародар мақсад мусулмон ё ки не. Ман гуфтам алҳамдулилло мусулмонем худо ба шукр. Баъд гуфт ки мақсад чӣ хел мусулмоне ки ам бародари муъмини худмона мегирен лицоша мисол нишон метиҳем вай зан дора фарзанд дора мақсад мебинанд одамо. Ака конон як кори гуноҳ гирифтанда ҳама подписатсия мекунанд. бале ҳавай мегум ку бародарои минени як хел бародарои навистесан ки мақсад замазид ки лицошона нишон нате як хелис навистеса як хел дигар менависе ки нишон те ҳамора. Саодатиҷӣ навис ягон чохи бародар навис. Натонистести на? Навистесам акаҷон олу 300 секунда рафтага канали ман маҳкам шуда. Гавали хуби мешава. Чӣ да? ту ҳар ҳафта сиёнка мекунӣ? Кадом число дар бозори шумо? Кадом рӯз шанбе чандшанбе дар бозори панҷшанбе бозор акаҷон. панҷшанбе бозор дар шаҳри ваҳдата я? панҷшанбе бозор. Чандта подписчик дорӣ? 1119 акаҷон. 1119 мошалло хуш ба ҳолу 1119 дошта бошӣ зур. ин ҳамин рӯз 2000 мешава иншалло зиқ нашав. аллоҳ нигаҳбону додари азиз. Саодатиҷӣ гуфтӣ номи каналта? бале акаҷон бале. Саодатиҷӣ бачаҳо дар шаҳри ваҳдат фикр мекунам ҳамин бародарои ман иншалло дастгирӣ мекунанд.
майлиш брат алло нигоҳбонад ина дар ҳаққи мо дуо кун Майлиш иншалло оли бо навис оли тонистам кулӯҷ дода кулӯҷ метем та майлиш дава инам хали яхелет меге нам замазит ки яхелет меге мон акама дар доғистонам тамошо мекунем неки ё меган ихали накне хитона пазор мекне меган ирам дар назар гир охи бародар хидмона пазор намекунем вақте ки дина мара занг мезана я бародар мега ки бачаи холам мега дастройка кор мекардем пули 10-15 нафара гирифт уи хурраф мега 1 миллиону чанд ҳазора гирифт мега уи хурраф мега хела пеш шида и кор прораб мон мега курси шид мега дилиш сух бо бировард мега 20,000 я 30,000 дод мега ҳамон прораб мера да я ҷо нақл мекуна ҳами кора и пазор нестай ба ина кани ки чӣ мега дайга нишон тебенам сура фикр бачаҳои хидмона намекунанд اون مرد و آدم که ایمینا بچه‌های اولش فریب نمیکنن دیمش چه ایمینا بچه‌های خودمون فریب میکنن ما حیرانم 30-40,000 اویلینگ میگیریم همینجا میبیم پیش زن و فرزند دور پیش پدر مادر دور قدر 4,000 کیلومتر میبیم با در فریب یا بدبختی همین برادر خودمون میزنیم توبه کردن خودمون همت خواهش میکنیم ایمو دا واپشه جواب نمیتیم برادر ایمو دا زنگ عموما نزنین یگان وقت این همین قدر ایمو دا یکی هسته یگان چیزا جواب دادگی نیستیم یگان وقت یک روز دا 100 تا 200 تا زیاد سابشن اینا الحمدلله تو 95 تا سابشن یا روی میکنم ایمو دا ابسولوت نه جواب نمیتیم برادر واتساپ نام دیگه جواب نمیتیم فقط اس ام اس دا جواب میتیم کسی اس ام اس روی کنه دا واتساپ با بعد همه خواهش میکنم همین برادرایی که کار دارن فکری مرا کنین مقصد یه روز ما یک کار حل میکنیم یا که کرانی سلوچی 2 کار یه روز همه کارش ما را برادرها حل کردن نمیشه سلام علیکم سوزی خوبی کامی میگه خودش ماشینی که کلا نمیرو تنوی سلام علیکم اکا سوزی خوبی همین یه جدا کار کردیم 50,000 که داد کداگه همین همه شوه که کدام شهره که مثال نه پیتر دا یا که سامارا دا یا که نه مثال همین جایی که کلان همین کدات های میکنن همین بچه های خودمون مثال جمع شویم شهر نسته که ایمینا مارا و همجا یا که برادر دیگر رو همینجا بسیاری جمع شوین روین مقصد نمیشه همین کار کنیم برادر سلام علیکم دادر جان ایزوی مومین حرام اینه که روشونا پوشون بهتره الله جزاشونا متیا همین در کامنتاری ها نویسین التماس مومین برادر مومین همین که همیشه هر ما هر تو بگره فکر کردم او در حقیقت نسام دلی خیلی فرزند دارن چه بخیر اینا فرزند دارن این قدر پولی مردم هم میگیرن میشه خیلی یک کسا کردی همین کارا 2 کسا ما فکر میکنم یا همین یک از 2 کسا که کردن کارشون که برای گریم نه برای دیو بودالش همین کردن میگیرن همین کارا لابا و علیکم السلام شکری الله اکا جان خدا باشگه کی باشه با کو اکام ویدیو پارت اومده دروغ ای گپا ما ها یا بار گوش کوز اکا دا افیر استگیم انشالله بعد افیر زنگ میزنم گپ نیست اکا بجوی ما هیچ کار بجوی سیمکا نکردگیم بغرض یک بار همی اونیا بجوی یکم ویدیوش از سیمکا کرده بودیم همون رو هم گفتیم نام پارتویم وقتی که پلاتیا که یکم دیوم سیوم دا گفت پلامتیم ما 4م دا رفتیم پلا نداده بود با ویدیوش هموشا پارتیم اکا جان سوزی خوبی سعادت جین همرا چخیم پرزال اودالین دباید میدترم
کانی ببین سعادت جی شدگان اکا جان سازی خوبه انشالله ایارساسون گرفته میتونه اولش خداوند ایام گرفته میتونیم پروست امیرش خیلی از غمگین شدم با خدا که همه اکا هم خیلی گپای چیزاد چیست همی اسلامی گپ زد اکا میگه 4 تا دارم میگه 4 بار حج کردم اومدگی میگه چیست خالص لله گپ زد است میگه شما دا چیست خاله لبای برادر جون و علیکم السلام شکرانه الله شکر آز زنگت میزنم برا جون نه الو الو و علیکم السلام و رحمت الله و علیکم السلام و رحمت الله و برکات قاری جان یا سوال افیر داشتگیم دیدستی اکا همی مقصد همی سهر یا وجی بابا زنگ زد میگه دودر جان میگه همچون برادروار میگه مقصد همین چیست 4 بار میگه خانه خدا را زیارت کردم رفتم آمدم میگه اگر بتونی میگه همین لیتسوی امورا نشانت امورا سیونکا نکره بین گیریم پلا میگه همین خیلی سیونکا شانک خدا چی میگی قوری همین کردم من گفتنیم که حق در جانب حق مون مردم همین مشینیکو را ببینن ها آن همین ویدیوی موی هم اکاس همین کورشان میمونن آن همین ویدیو مثال خیلی که اکا همین برادر بخارایی که اخیران ویدیو هم موندم بسیار برادر زنگ زدن که اکا بخدا آوای مودا خیزمت میکنه مثال این ایروی همین کاری شما کدگی میگه مودا دیگه خیزمت نمیکنه ایشا چی میگین؟ خیزمت نمیکنه همون برادری که مقصد وای اختصاص وای در خدمت میکرده این از دیگه خدمت نمیکرده بعدی که ما ویدیو شموندیم اگه رجیستراسیون میکرده اون کار میکرده اکا از خودت خواهش داریم اکا سلیمان جون بگو کار خودشه کسی به چی کار میکنه نمیکنه و پرابلم خودشه لوچی ببینن ها لیتسوشونو لیتسوشونو ببینن که یکای کامرون همیجا کنشنه همیجا برادرها بسیارن باید چی را گفتنیم گوش میکنم قوری جون همین یک دخترک همین روز زنگ زد همین روز یک دخترک با یک برادر زنگ زده کارچه یک بچه توجیک خدمو توجیک دختره دو موقع بچهش خطی پرد دفته 20,000 پولی همون دخترک گرفته است گرفته رفته ما ولی من صورتوش هم میپرده ما همین اطلاع میپرده یا صف کن باید بین همین مردم که نسان دلی بیناموس مردمی مودا بسیار شده اکا ما یک چه میگم تا نمیدانم دیگر برادرها چه خیلی فکر میکنن ما فکر میکنم ای مرده که در همین روی زمین در همین روی دنیا نامرد بسیار بوده که الو نگو روز میگی با جایی که مثال هممون یک گپا شویم هممون مقصد یک کار پیش بریم بسیار گپای نیتو میزنن یا خیلیش مقصد یا خیلیش در بیا بخوریم بیا استریچت کنیم بیا اینجا گپ زنیم ما میگم آخی برادر چی مسئله ده گپ میزنی خیلی لیشنی گپا همین خیلی گپای لیشنی بسیار شده خیلی اکی الله نگهبان من باشه خیلی خودت میدونی بخوری جان
ала то что у духтаро ки меги ака у духтаро беҳад бисёра лаба гапза гӯш кардисам ака гӯш ку ана гапим ки мо кай аҳл мешем тоҷико вақте ки мушкили сахт дар сари як инсони мо меғалтад мо наоборот механдем ҳазор раҳмат ин ҳамин гапа ман мехостам гум ака ба ҷое ки мо як дастгирӣ кунем мо механдем ана ба бисёр бародаро чиба намери пеши чечено чиба намери пеши ба ё як рӯзда ё мехоҳанд ки ака ҳам рави ҳам чечена сиёнка кунӣ ҳам ин гӯша ҳам дигароша мақсад ҳамин мехоҳанд ки ҳамин ҷанг кунӣ ҳамин сиёнка ҳамин масхарабозия нағз мебинанда халқи худмон ҳамин худованд моро ҳидоят кунад тоҷикоро якумуш дуюмуш шерои нарам бисёранд сеюмуш мо ҳамин дар як турма 980 нафар тоҷик будем озод гум шуд хорӣ бовар кун ба сари худ мо зӯрӣ мекунем охи мо тоҷико фақат ҳамин дар сари худ мо зӯрӣ мекунем аксариятмон 50-60% мон ҳамин хелем мақсад ба як дастгирӣ як бародар як хубии бародар дар бошем беҳад мушкилат чум намедонам салом серинар як занаки рӯси барои любой ҳаминҷаки мардум пулиш дар ҷое мондай шикур шудай ҳамин чересту номери ма рабите любой ҷо дар ту ҷо набоши ман мерам одамо қати мегӣ ана мошалло анам хали ака худат бори агар ҳамон одама мардак бошанд анам хали худат бори ака бисёр шудан дар кора рафта ҳамин пулои бародарое гирифтан дар кора ҳамон бародарое ки натури пулшон мондаге ҳамо фақат ана як хелис брат ба дили нияти бад мебиёя мақсад намедонам ягон хафа шудаге ҳамо мегӯм хай хафа шудаге надкривена гап занем мақсад қатино шинем маслиҳат кунем салом кати чӣ хел кати як минут ҳаминҷо як бача навистага озоршоҳ ака мара кидат кардам ҳамин озоршоҳ чаборав кияй ҳамин бачаро бугу номерои мара комментария дар номер тамон иншалло зангд мезана ака масъалаи ҳамин кидат ака бовар ки беҳад бисёр будаам бачаҳои худмон ҳамаш қариб кидат шудаги ҳамаш ҳамин 4 миллион ҳамин москва да бошем хиёл мекунем 3 миллион 2 миллионаш кидат шудаги ҳамин ай сабаби намедонам ай кадом сабаб ҳам хали кидат шудаги ай сабаби фикр мекунам комронҷон як минут як гап мегӯм ҳаминҷа бародарода як гап гуфтаням бародаро ҳамин комронҷона шумо бояд дастгирӣ кунед инҷа навистаистем ки ту пулои моро мегирӣ ҳаққи худут процент худут бои шумоай ҳамхали бисёр шавад ҳамхали гапҳои лишни бисёр шавад иншалло намекунем дига гапҳоро нанавишед ҳамин гапҳоро нанавишед ҳамин гапҳоро охи ин мардум намеша маълис ака алло нигаҳбонад агар смсҳои бародароро хонем иншалло бо алоқа ҳамин бародаро чӣ хеле ки гӯш карден ман намефаҳмам ҳамин хеле гапҳои лишни чиба менависен я бародар нависта ки казан миёен ман гуфтем хай мебинем иншалло корта мебинем дар ҳақиқат хай кидатит када бошанд мерем чиба намерем дастгирӣ мекунем иншалло нависта ки ҳамира чӣ хали мекунен мебиёен бепул мебиёен ё ки плаки мебиёен ва навистам ки худам лично навистам ки 50 навистам ша чиста ҳамхе шӯхӣ када по-братски нависта ки ҳаром неста то ҳамн казана як такси мера ту да брат нарава
20,000 камаш намегира 70 чанд ҳазораш мондаи будаям бародара чанд қашид мега натонистам гирифта 76,000 чанд қапулаш ҳамин ман намефаҳмам тихо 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 салом салом да видели тебе все уже салом я таджик скажи номеро тавнавис ака комро бародар таи комментариода номеро ҳаста вот так делай вот так делай вот так делай все хватит все давай иди гуляй шери нария занаки рус барои права 15,000 гирифт намедонам ҳами занаки рус амора фреб мекуна молдаван амора фреб мекуна беларусиам любой ҷода амора фреб кардистиан любой ҷода и ай сабаби ки ай сабаби бесаводии худмон мешавад ҳамада бовар накунед охи пул рӯӣ накунед касе гуфт права мекунем пула рӯӣ мекунем бача дохия камтарак фикр када як кора кадан дар кора як ҷода кор медурӯи чинея сурати паспортша гиряр я хелиш мега ки ман намедонам дар ҷо кор карда будам 6 моҳ пеш кор кардам мега кидат кардан хестам омадам ҷоша намедонам хай ман намедонам дига қатӣ ҳуч хел мегум номша ақла медонӣ я хелиш бовар қатиш кор кардаган мега номаш Сергей буд чӣ буд мега ина шумо чӣ мефаҳмед коля салом ту русӣ илҳом маҳмудов не бародар тоҷик ака чанд фарзанд дорӣ 5 фарзанд дорум бародар 5 та 4 бача як духтарчаи майда ака комрон кепкара кай мегирӣ кепкара намегирем бародар ака сомон салом алейкум бародар айноми бачаҳои диаҳмон шаҳри баъдад биги лайкора бародар дига бовар ки намедонем лайк ҳам гуфтан запретит кардан ки уболай лайк мегӣ ман намедонам дига чӣ гӯм ҳамин лайк меган дига нагӯ ки уболай ютуб даштан намедонам убол набудаю лайк мондан убол буда ой лайк пурсидан тоис сози ака хуби шигри алло мешавад салом ай мортепа ака як кас кидат кадаге да Россия бародаро салом салом бародарои навдор омадаги ҳама каса як бор дига салом дастгириётон да гап надорум миннатдорум барои дастгиритон ягон вақт дариқ намедорен ягон чира ман иншалло барои шумо ягон чира дариқ намедорум кадом бародарое ки занг мезана намебардорем хафа нашавед фақат ватсапда ё галасавой рӯй кунен ё ки галасавой рӯй кунен ё ки нависен ҳама хуб бош занг дам ҷавоб наметиҳем бародаро бахшиш беҳад занги телефонӣ бисёра як рӯз то бега ҳеҷ ка инҷа намешинад дар телефон гап зана шумо ира перекрас намедонед ба мо беҳад сарӯшем ма мехоҳем эй хулиган салом алейкум салом алейкум болора хон тахмина ози болош куҷода боша агар чӣ набоша тахминабоно айсар намед салом салом алейкум конкурс ҳалола конкурс бори ҳаром чиз дига надидум дар рӯи ҳамин замин сарична ака занг зан ба маём каромат сарична гап нест кароматҷон ози зангит мезанем шерина бародаро ай ҳамат хоҳиш мекунам инам хали занг назанем инам чӣ хеле кинам бародар занг заиста видео охи ман ҳайронам соати 1 шабам видео кати занг мезанад соати 2 шаб тиха соати 3 шабам 4 5 ман намедонам дига телефона ба ҳамин сабаб гиро намемонем бародаро кадоме ки реально проблема дора проблемаша нависа ватсапда мо иншалло ҷавобша метиҳем
агар ҳам проблема дор я хеле занг мезане ака билет чанд сума ака и чанд сума дам телефони ма пурри сурати мурда шудаги ози иш рӯй мекуна ака мазам неста я хелеш картаямон ака ихе картаямон бародаро гуфтем карта намемонем якумаш атайди иди давай кумамон иди ҳазор бор мегӯям ки занг назани серавно занг мезана салом будай да шеркалада гирда тарафҳои кефия алло ва алейкум ассалом созӣ бародар хубӣ ҳечи чо кунам бра да эфир штагим бра шукронаи алло браҷон худо ба шукр ҳо бра чӣ хизмат кунам хай фаҳмидам хизмата бародаро ина диден ҳами кеме мобил 0101 инстаграм видеоша када мондагем телефон сари чинада контейнери чанда контейнери 176 ҳамин бародар роли я телефон ваъда кардага подписчику да имшалло падаркаш мекунем телефона контейнери 100 чанд 46 а 176 контейнер кадоме ки сари чина мера бародаро айноми канали коля таҷик гап мезана скидка я чихол падарка шишаи руш падарка мезанаме тианхчон ана якта наушник мехоҳӣ бародаро ҳатман сари чина рафтен 176 номер контейнераш аёто наброрен бидурен бисёр бачаи хуба қариб 4 сол шуд зиёд 4-5 сол шуд худам ҳамҷа телефон мехарам телефони ози прямо эфир да сар додагем айфон ай ҳами гирифтем арзон кард на самом деле инаи телефонам арзон кард озя додар дига алло салом алейкум а шукри худо чо кард додарҷон номерои ватсапта ному чиай браҷон да уҷа аккаунтада ахборои тоҷикистон а гап нешта бародар дақм дуо ки тамом дуо ки дақм хизмат номи аккаунт ахбори тоҷикистон а нодир акаҷон шумо дар куҷоен дар москва навиш ози дабавит мекунем навиш дабавит мекунем кулуҷ метиҳем оз бе ма ҳам ширкатра бор бубинам най додарака мега ака хая дастгирӣ кун бародаро ҳами мо якдигарира дастгирӣ дар ҳами ақаллан бепул ҳами як чиз мондан як подписатсия кардан ҳами да дастгирӣ кунӣ ақаллан ҳами бачара ина каналаш тоҷикистон тж ахборои тоҷикистонам ҳамаша мега ҳамҷа ма худам мега гап мезанам мақсад ҳеҷ гап неста ҳамирам я дастгирӣ кунем аймои чӣ намерава я подписатсия кунем ақаллан мега ака 1000 зиёд шава ҳуй шава мега ваён ҳай бубинем бародаро тоҷикистон тж ҳамин бародари моя дар бораи кидат бародаро илтимос ай ҳама занг назанен мегум серавно бо занг мезанан иначи хеле ки дидестен хитон ватсап да фақат нависен кадоме ки номерора дора кадоме чи проблемае дора
иншалло якта ҳар рӯз ҳал кардастем. аямат хоҳиш мекунам аз соати 9 саҳар то 9 бега фақат занг занем. тамом дигар фикри ман бикунем бародаро. я ма худам тоха ҳеҷ кор кардан наметавонам. 5-6 ҳазор проблема дар я рӯза 10 кас зиёд занг мезана бефоида. инами ака нархи билет чанд сума, ака аэропорт рафтани хали меша, ака ман аз самом дели блогерҳои сочувствия мекунам ки барои чи ҳамин ман да ҳамин блогерҳо занг зада наметавонистам. ҳамаи блогерҳо да вақте ки каналҳои кардам хостам занг занам, ягон шуда занг зада натонистам худам, ки дар ҳақиқат и хеле азоб буда. успед намекунем ба худо ишкади гап зани, як чи да ватсап занг мезанем, як чи да имо, як чи да телефон. оз телефона полни кишта партофтагем бародаро. кадоме ки проблема дора иншааллоҳ нависен майда майда ҳал мекунем. ша ӯ мошина гирифта бо ака чи ба мошина ки гирифта будиш ба амин на аки ӯ мошина гирифта будем ба наваки бо гирифтанша аки завеси даймо намекуна бародар. якумаш дуюмаш ҳама бародар ма гуфтам ки ин мошина чип часпондагиан дар куҷое боша мебиянд мегиранд мошина рав чип шакан. вақте ки мошинша бо омадан гирифтан чиз мегум чуба гирифтан чип шакан да буди ма ҳамун бега овардем мошина гуфтем ки бар бародар чип шакан любой электрик да бар чип шакан ана мега ки пул надоштум. то есть 1000 рубла 500 сум любой электрик ба фикри ма ки амура мекана. ҳамин бародаро чӣ хеле ки сбербанк занг мезананд меган дар шоти 9000 мегзаронем коди картатата ям хали кард. мо факт дошто гирифтем додем ай дасти урусо ай дасти чебаксари тоозира разбор доранд қатимо тоозира ҷанҷоли авай рафтеста. мо мошина гирифтем додем усуш кори ба мегиранд бо намегиранд брат худат фикр шуру ура бо чӣ хел мекунем ура дигар ҳеҷ хел намекунем. ура иншааллоҳ я бародар дар ҳоли гуфтагӣ ҳамон бача агар рози ҳамҷа эфир даштаи боша мара саҳар занг зана биёя як ҷо роиш мекунем. агар дар ҳақиқат ҳамин гапш рост боша ки гирифтагиан ака мошина мега агар дар ҳақиқат ҳаминҷа даштаи боша биёя я бародар як рӯз намегирам метия мошина мера просто мегирам мебиям мошинша. якам тарак фикр кунем бародаро. мошина мегирен мошино чип дора викуп нагирен аввалаша ҳамин рис прис ҳамин викупа я одами боваритон гирен ҳамин боварӣ надорен да я одами бегона чӣ хел мошин мегирен. ман ҳайронам ба худо. якамтар моям бояд доно шавем якамтар бояд фаҳмем ишиша ҳаёта и чӣ будае ки ҳамин любой каспапал шуд мери мошина мегирӣ мошинша рафтем ба як ҷанҷол дтп саздават карда мошина гирифтем чип дошт гуфтем бародар ҳози бар чипи ҳамира кан 2-3 рӯз ҳай кадай гашта наканда як шаво мебиянд мегиранд меранд мошина. салом алайкум ҳаромзод ҳаром мекунам тоҷи ҳақорат мекунад ки салом алайкум. як ҳаромзод ҳақорат мекунад ҳамаи мардуми тоҷика ҳақорат мекунад. кӣ мешиносаш? ман намешиносам худованд нашиносам ки безеби баъд ҳамаи мардуми тоҷика ҳақорат кунад. вай бадбахт будай да ака коммунонсози ҳамон кори моро надоди дига. ҳамин кадоми ватсап нанависта боша иншааллоҳ ҷавобша мегирам. номерота парто ака или занг ма алиоли занг мезанем та бародар сулаймон агар номерот боша кию ҷавоб видео нест. видео ҳамин рӯза мегем бурорем ҳамин мошина гирифтагӣ бо бадбахти ҳаром. мақсад оҷа сиёнкаш ба ҷое намедонист ки сиёнка рафтеста буд камтар безеб некачествени омадагия бародаро. ҳоли метарсам ки бо ягон гапи дига бораи ҳамун мезанем ки мақсад некачествени видеои сиёнкаҳои безеб шуда
дар бораи права гап мезанем. Права бародаро хонен. Мардум хондагиро гирифта натонистаст. Шумо мехоҳем ки ҳам хигирем. Томская область, да, я братчика занг зад, гуфт ки агар дар Томская область касе боша наздик, гуфт мақсад биёя пеши ман, гуфт иншаллоҳ мекунем. Агар кадоме дар интерес набоша, Томская область, WhatsApp нанависа, адресоша метиҳем. Бе ягон мушкиле, гуфт мекунем. Салом алейкум, чӣ хеле созӣ брат? Биги дега. Салом алейкум, гап неста. Салом алейкум, ака, зинда бошӣ. Коротен ҷайхта эҳтиёт кун. Душманои я ошибкат мекунанд. Так что, ака, хта эҳтиёт кун, ака. Гап неста, зинда боша, шерои нар. Худованд аз шумо розӣ бошад. Душман беяд бисёр ай намедонам ай пишти номардам гап мезад. Ага одам аст ака коля намеша ҳаминҷо як кино сёмка кунем барои иншалло мекунем. Коля я реклама кун, конкурс дорем, билет кам. Ай сарат мона конкурси дохи куҷо шиди? Удалид кадрески. Конкурс ҳамо реклама намекунем брат. Дига ҳамин любой каса реклама. Ина савдотиҷи ҳамин бародара ҷиқе навая я дастгирӣ кунен, я Тоҷикистон теҷе ҳам я дастгирӣ кунен. Фикр мекунам ҳамин бародаро дастойни одама. Ака номерои синорарои кун гирифтанем. Номерои сарити на. Ҳозир номерои сарити намемонем бародаро. Я минут. Минут бародаро номерои сарити намемонем. Кадоме дар ки телефон дар кора, телефонҳои арзон. Ҳозир ҳамин я занги телефония бардорем. Алло. Лабай ака. Шукронаи худо. ҳозир эфир даштагим ака, иншалло ба зангит мезанам. ҳамон гап доштем дар ҳамин бародаро дар подписчикои ман. алло нигоҳбону дуо мекунем ака дар гап нест. ака мега дар ҳаққи мо дуо кунед. биёяд инсони хубаи бародар хизматша расидагия. дар ҳаққи халқи хидмат хизмат кардагия бародар натурин. номерои сарити на бародаро кадоме да ки телефони фурӯшӣ дар кораи реал на ҳам бародар да занг занен. ина номерош. +68 604 0101. дар ҳақиқат бачаи хубай. гуфт ки худаш занг зад, ина чӣ хеле ки диден. Я телефон гуфт дар подписчикот падарка гуфт агар айноми каналти биёян бачаҳо бисёртар биёян. Я телефон падарка. иншаллоҳ телефонам мегирем. кадоми комментария хуб нависта боша, видеои кӯҳнатар мебурорем ҳамун комментария. чӣ мекунем? ҳамун телефон ҳамуда падарка мекунем. Бе ягон пул, бе ягон расходи зиёдатӣ ҳам хеш чиста падарка души. як аъзо як ҳаромзода ҳамаи модарову хоҳарои тоҷик ҳақорат мекунад. ака мешинасаш видео шамон коля айса роҳӣ кунен видео шавзи мемонем. ҳамин минаваи роҳӣ ки бародар мо наметавонем инҷа да ёфта. дар як рӯз 200-300 донам зиёд. Ба як хоҳиши дига ҳамин як хеле ҳамин блогерчаҳакҳое ки ҳамин ҳозин ҳамин мегиранд видеои як кас дигара мегиранд ҳамаи качат мекунанд мемонанд. ман ҳамаи дар ҳайронам гуфтаниам ки кадомед ки мардак ҳастен ҳамин видеои хитон аравен меҳнат кунен видеои хитон намонен.
кадомид ки набошен. Ман метонам ҳами хона шишта скачат кинам любой хе видео партам охира меҳнат ки видео табрур бародар ҳами 5-6-7 сайт ёфтем қариб коля видеои мая 3-4 видеои мая охи хали накинем бародаро яхе видео аста Рамзан ТВ гап нест бародар бипришли на ура гап нест Рамзанҷон брат алло айти розӣ боша. Салому алейкум бародар 1500 рубл аз бор бинекнем кати ҳолама хотири наги тоҷики гап нест акай коля малиша ранги худат тарбия кун малиша иншалло я бародар вай кадиста кам тарак дига калон шава як бародар иншалло дастгирӣ мекуна ҳамаша дар бой да мемонем иншалло малишо ҳамаш спортсмен мешаванд фақат мегум пули мардума ҷамъ кардати агон намарем зинда бошем агар. Уважаемый Коля, добрый вечер. Как ваше здоровье? Можно вам задавать вопрос? Я 2 назад получил гражданство РФ. Могу для детей получить гражданство РФ, когда я получил детей, не показываю. Можешь, но там заново надо кое-какие документы. В WhatsApp напиши, брат, я тебе отвечу на этот вопрос. Гап нешта. Эй, зинда бошин, зинда, шерой нар. Ама амиджа нароя нар. Яде удав навишта занг зада ки акам видео тумада маҳқул неста. Намон ами лицои ами тоҷикора намон ин мина тоҷикора мега намон ту фақат мега тоҷикора қабиди мега мегум не охи бародар амҷа ҳастай ирис ҳам ҳастай асетин ҳам ҳастай мақсад ин мина мега ами тоҷикора намон ман тоҷикора мехоҳам монум ба кадом хотир дига бародарои моро кидат накунанд мақсад фикр кунанд пеша як кора каданшон ака да авито чӣ хел мошин харем бародаро ма ҳамин любой саволи шумо да наметавонам ҷавоб дода авито да мошин мехарен ҳамҷа 129 рубл проверка кунен ҳам мошин ҳама характеристикаш ҳаста бисёр бародаро мо сухтак мошина харидан запрет дай мошина харидан лизинг бародаро и ҳам машиники ҳами ютуб да тамошо кунен мошин в лизинг нависен машини в лизинги чӣ хел ҳами урусо хучон пушаймон шудаган ҳами лизинг урусое ки ҳами мешиниҳо хучон давдав када гаштиян суд ба суд мошиношона чӣ када наметавонанд бародар ҳами як канал инам чиста холисалило ай пеши худум инам хе як киёзи даёдум расид ҳамирам я дастгирӣ кунем бародаро зур мешавам Фахриддин бародар ҳамон бародар каналша маҳкам кардиян як канали нави дига ой кардага бародари тоҷик буд ку даётон боша агар ҳамат мешиносем ба фикрам ҳами сообществои видеои мада мондагим ҳами чиша илтимос бародаро ҳавай мара як бор ҳами хе сухан кардаги нестай дазе ки ҳами канали мара чику ма ҳами чиста ай пеши худум ҳамура мегум ҳавай ҳам як дастгирӣ кунем бародаро 500 чанда подписчик дора ганда хизмати халқи худ мондай чанд хизматоша худум лично дидум ки бизай бародар зинда боша акаҷон нарида коля брат хонаи чӣ хел гарм кунем хонаи мо ханакай чӣ хел гарм кунем мега зан багӣ гарм мешин мардум ҷамъ карда дар ватан аз қонуни худ даъво кунем иркутскда ака проблема сумеша не бародар проблема ҳамин дари москва да мозираш да иншалло яду бародар сочи файруд кадистай агар шуд сочи мерем агар шава ака саволам да ҷавоб те строшик тв калазардо пул гирифта метонен ҷавобам надод ай калазардо пул гирифта метонен ё не бародар аввалаш худованда ай любой кас мегирем любой кас фарқ надорад чӣ миллат ай
миллат иҷа причёма просто пеши калазардо мерем бисёр ҷо рафтем. ҳамин бародарои худмон ягон хел факт надоранд ки ҳамин мақсад ҳамун бадбахт қарздора чӣ хел мега ки ина сиёнкаша дорум. ӯ сиёнка факт шуда наметавонад бародар. вақте кор да медурен я договор кунен, як нархи муайян кунен, я 10 рӯз 15 рӯз кор карден, я аванстона бигирен, я 3-4 моҳ камошда то 6 моҳ ма фаҳмидам ки бародари мо кор кардага пулша нагирифта то 6 моҳ. коми дизлайк мемона чилик қоқша ака номерои Саричина гуфтум ҳамҷа бародар нишон додагим ҳам видео райсар тамошо мекунем мебинем бародар ёни чиша бародар ёни дига мо сар кор намегирем катиш зинда боша ки ҷойда боша я видео кардае ки хай хостам бародаро сани сарафи моро пас кунанд ва аллоҳ қасам мақсадим нияти дили ма хали набуд ки шани сарафи ҳам бародарро пас кунем ки обрӯша резонем хали набуд. мо видеоя як 10 рӯз пеш карда будем якум видеои ёвониро. ёвони гуфт ки якум дуюм сеюм гуфт ма пула ма худам шумо да ойлик ма мегирам метем. мо омадем якум не дуюм не сеюм чорум да омадем пула натонист дода видео ҳамуҷа ба сари қар мисиён видеоро партфтем да ҳам пеши худаш. ана и якум гап бародаро мо намехостем даже видеои ҳам бародарро партем. акай коля номеро табите таҷик номеро бародар да ҳамин комментариҳо ҳастай. серавно ина намебардорем кадоме ки нам ватсап да занг мезана ина намебардорем бародаро бе ягон хафагӣ. ана фақат касе ки чӣ проблемае дора нависа ё галасавои рой кунад ҷавобша метем. муҳаммад юсуф эй кори дунё тамошавӣ надора вазъияти шикам зинда боши акай муҳаммад 100% коля не бародар анас не бародар кати як ба як намезанем бародар. анамин кор да тоҷикои моя фақат валои як ба як мезани брат биё ҷанҷол фақат ҳамин кор я худо бугӯ я алло бугӯ. салом акай коля номерои камаза номерои кадом камаза брат чиба мекшитила дарумо. охи бародар ман бо мегум ки ман успед намекунам, ман дарутон намекушам, ман успед намекунам. вақте ки ина ма шумо да нишон метем ватсап да бибин чанд одам занг мезананд, имо да бибин бародар чанд одам ман успед намекунам. охи имо кати гап зани ина 99 одам зиёд фақат сообщение да имо омадага имо да абсолютно ҷавоб наметиҳем. касе имо да занг мезана ё ки менависа бефоида фақат ватсап инстаграм да ҷавоб метиҳем. ина инстаграм да мақсад дута смс ҷавоб надода мондага. ина инстаграм дута смс ҷавоб надода дига ҳамаш да инстаграм да бародаро ки навистан ҳамин рӯз ҷавоб додем. ина инстаграмм бародаро ке 010102 ина инстаграм медурен. касе чизи мушкиле дора нависа иншалло ҷавобша метиҳем. ватсап дам успед накардестам коля чихел сози номерота те брат. инстаграм да нависа ка ҳаминҷа да видео да мебинем ҳаста. салом як савол омадага ҳаминҷа мардум номро мешинохтанд одамои бисёр корома. коля забони русиро ёдгир умуман гап зада наметонем. гап нестай бародар гап зада наметонем. барои худам медонам чизи дар кора метавонам карда иншалло ҳанг дорам дар кор боша через коля меоям гап неста. ака номерои телефон фурӯша телефон фурӯш ҳам видео да оли иншалло комментария да менависем номероша ҳам видео да тамошо кунен ҳастай номероша худам гуфтагиам бо нишон додагиам. Сарицина 176 контейнер. И бародар мо да ваъда кард ки кадоме мебиёяд телефон мегира чихоли рӯш
чихоли рӯи телефон, стеклои рӯи телефон, як та наушник, падарка чиста айноми канали маро. Хай бо нархи телефонам бо ягон сум арзон мекунад, агар гӯе ки канали Коля Таҷик. Доставкаам доранд. Заблокирую кардем та бародар хайрият. Тамошо акай Коля номерои телефон фурӯш. Акай комрон риш дад дароз кун зебида. Гап нест бародар. Зинда бошед шероинар. Салом алейкум Коля. Те ҳаром хӯрона нишон те бигзор ҳама дона уно фарзанд дорам. Бародар ман ба худо дилам дар ҳами қаш месӯзад ки ҳамаи мо на ин ки ина мисол ози на ҳазор одамем, ҳамаи мо ай пеши падару модар, ай пеши зану фарзанд, ай пеши хеш табор на яхелмон да я марг мурда успед мекунем, на марг мурдаи хеш табори наздик монда даже успед намекунем. Яхелмон туё да намерем, туёе ки акомон зан мегирад, дударомон ё ки ягон хоҳарчамон шу мекунад, успед намекунем, наметонем рафта дар ҳами азоб, дар ҳами ғарибӣ, дар ҳами документ бедокументӣ ҳамхали коруда бо болои ҳами бо тоҷикои худмон кидат мекунанд. ҳамира ман намефаҳмам. баъд ҳама да гуфтаним бародаро ки сроки ҳами эмиграсионка тамом шудагиёш, кадоме ки омадагиа мақсад ина срокош тамом шуд. 18 статья кати 18 мега 5000 штраф я судка маҳкам мекунанд, қабидан мебаранд через суд ба ҷавоб метиҳанд. бародаро эҳтиёт кунен, кадоми сроки эмиграсионкаш тамом шудагиа. Диная бародара қабидан мо рафтем, мақсад сар надоданд. хеле гап задем ки ҳамира сар тен, мақсад чӣ кунед сар надоданд. кадом мега нишон нате мега шумо нишон тен. ҳами комментария да гуфтам ку ҳама нависен, ҳами кадом бародаре ки мисол меқапем, ҳами бародарои худмонанд, мисол фреб мекунанд. мо ҳами киёра қабидаги мо ягон бародаре ки мисол як қарз пурсидагия ё ки қарздора я бор ӯра нака. мо ҳами бародарое ки жёстка ҳайбат кидат кардагиа ку, например ина барои права мега як 30-40 каса кидат мекунад, мегирам пули дунёро. ҳам бародаро мо ҳамода мақсад чи қармон аста ки ҳати як каса кидат карди, ду каса ту нахоҳ ҳами қа бечиз бошӣ, ҳами қа эмону заиф шудагия ки ту ҳами қадар бародара кидат мекунӣ то ба кадам худам. ака ягон ҳақ мегирӣ кора буд кунӣ. ҳақ не бародар, ягон чи нормал нахчон метавам бародаро. мо ҳам расход дорем бародар, мехезем мерем аз сар то бега дари хонаи вай местем. салом ба ҳама хафоро обидо. салом алейкум акай комрон пеши ёвонӣ кай мерен, айман ҳам қарздора. ҳамхали ҳамин рӯз як 6-7 кас занг зад ки ака ҳами ёвонира чӣ хе ёвем. мо басаёқ дигар ма я амр ҳами видеои ранги сериали туркӣ дига мегардем охи. 1-2 серия мешавад тамом, дига намешавад. ака Коля бародарҷон, мо да хитоем, мухлисои хитоем. гап нест, хитои зинда боша. бо яки ҷо мухлис дорем, кани ҳам бинависанд ҳами Москва, ҳами Россия берун. салом ака, барои мигратсиони як бори дига мегуфтӣ илтимос. мигратсионкаи касе ки срокиш тамом шудагиа 18 қисми 8 5000 штраф, як сутка маҳкам, баъд ҷавоб метиҳанд. метро даанд. бисёр эҳтиёт кунен бародаро. мо даже қатишон ҷанг шудем, даже ба худо сиёмкашам астай намебурорем, барои чӣ ки халқи худмон бисёрш ба ҳақоратҳои безеб менависанд. милисора видеоя заблокир мекунанд. мо гуфтем ки хайна мақсад ҳама ҷо маҳкама ё ҳами бародаро мо наметавонанд рафта ки биёянд регистратсия кунанд, нормал мигратсионкаи нав гиранд. мақсад мегӯям мо дафар надорад, закон нест закон.
خیلی همه کسا یک فکر کردن در کره یک ویدیو کردن در کره چون نمیدونم در همین امید جان تیوی زنده باشی برادر اهل اسلام. گپ نیست. سلام اکا ما مخلص شما از شویتساریا. و زنده باشی. سلام اکا از نام و که نیلوچی زنده باشی نیلو سیتی. سلام ای شهر کازان ای نکا منصور. اوه جانو سلام سلام برادرم. میگم ایدری رشیا نه فقط و ایدری رشیا. سلام برادرم. ما در بلاروس زندگی باش. بلاروس آدم کی داد میکنم برادر. اکا کراسنودار سلام زنده باشین. سلام از طرفای داغستان زنده باشه اکا کامران. زنده باشین برادر. گپ نیست گپ نیست. داغستان هم داری رشیا آخه وحدت. سلام از اوکراین براد. ماشاءالله در اوکراین هم بودیم برادر. ما در تمام روی دنیا هستیم. پروست یک گپا نیستیم. یک دیگر را نمیخوایم یک کسمون آباد شوه یک کسمون فقط در یک مقداری پسترین هم گیریم هم خیلی در رفته استیم دوازی خودمون چند ساله به ما هم پیشروی های روی دنیا اکا کل یک هفته نوشته استم اتوی ندادی براد. ایسوف چی نوشته استی براد این اتوی دادستیم. سلام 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 برادرای نو در اومدگی. سلام علیکم دوشنبه سیتی. سلام از یارسلاو. سلام ای نورک از گرمانیا سعیدов. سلام برادر ای گرمانیا. گرمانیا دام برادرها همی توجیکای ما کیده چیده این آواز ختم گوش کنه. همین بچه چی میگه دلشو جون میگه کامرا در گرمانیا کیدت کردن افغانا یا اون کس نیست میگه در همین گرمانیا مقصد مرا بیا دستگیری کنه. دلشد اگر در همینجا باشی بچه و چه زنگ زن یکون کس شاید هسته که ترام دستگیری میکنن انشالله. برادر ما در لبای جا هستند در لبای روی جهان. توجیک مرد توجیک در لبای جا باید باشه. دلشو افغانا در گرمانیا کی داد. سلام علیکم با کانالی کولیا تیجی. سلامت باشین. همه وقت در پناه الله باشین. برادرها در ایمو ابسلین زنگ نزنین. ایمو را جواب نمیتیم. کدامی که زنگ میزنین در واتساپ نویسین. زنگ التماس کردیم که زنگ نشوه. انا در گرمانیا در نزدیکی همین برادر کسی باشه همین روا دستگیری کنه. دلشد جان علاقه دا برو برادر در همینجا باشی. نمیدونیم گرمانیا در ساعت چنده زنگ میزنیم سخنو. سلام علیکم نویگر ای نروژیا. و گپ نیست میگرانت به نروژیا زنگ زده برادر تجه در گرمانیا. ای نمیدونم میره یورده میکنه نمیکنه شاید بره آخر. نوز هم برادر برداره دلشد در گرمانیا بیا خیلی نمره همین را میمونیم. کدامی در گرمانیا التماس هم برادر را زنگ زنه یا دستگیری اینو میمکنه. اینا همین برادر توجیک خودمونه افغانا کی داد کده بودین شد در گرمانیا. پلوس 49 157 33 500 142 اینا نمره دلشد در گرمانیا. کدامی که در گرمانیا آمده یک زنگ زنه دستگیری کنه برادر تجی گوش کنه اگر روای روا زور میشه. نمره تا نویسه که کلا شاندازه سلام مای بخشم اکا نمره تا پارتو. سلام علیکم. نمره در تای کامنتاریو هسته. سلام سلام گپ نیست شریف اکا کلا از بخورای شریف. سلام برای برادران بخارا ای گرمانیا قب. سلام ای انگلیا ای
наметавонад. Салом аз шаҳри Казан Мансур Накам. Салом мо дар Германия. Навистем номерои ҳам бародар ҳамон Германияда бошед Дилшодҷон я занг занен. Бача кидатам кардам. Охи 5-6 ҳазор одама кидат кардаган. Ҳамаи ӯрамо наметавонем бародар. Шумо моро правильно нафаҳмед. Я хелит ба менависен комментария безеб, я хелит менависен ҷавоб наметӣ. Ман наметавонам ки 24 соат телефон дашинам. Я ҷо мерем гап задистем занг мезанан. Я хел занг мезанан я бор мекиши боз то пака намебардори занг задан мегиран. Я кам тарак мехоҳам ҳамин пешравӣ шавад ҳамин халқи хидмона. Ҳамин як бор ки киштан фаҳмидан дар коя ки значи ҳам бародар зайни таё. Салом аз Қазоқистон. Салом. Черо нари Қазоқистон. Бинависен ҳамин Қазоқистон ра чӣ шуд охи мардум? ҳамин мо хидмони дигари монад нафаҳмонем. ҳақиқатан мо ба ҳамин рӯзода мезанем ба билет мехарем ай пеши хидмон мерем. Пула ким кида онлайн рӯй мекунем. ҳам бародаро Қазоқистон нависен ҳамин ра ҳуй шуд ё ки меша кай ҳуй меша ҳамин я фаҳмам бародаро беҳад бисёр ҳамин савол шудеста ки ака ахирш ҳамин границаи Қазоқистон мерем чи? Салом алейкум. Салом ай Самара. Салом бачаҳои Самара. Салом ай Ҳисори Шодмон, Ҳисори Зарнисор. Номерота таҷика. Брат комментариё даста номеро. Салом аз Дубай ба ҳамин мардуми эфир колята марди мемонӣ ҳама вақт. Зинда боши Али Раббонӣ. Худованд нигоҳбонад ака. як гурӯҳ ташкил ки дар ҳама регионҳои Россия ҳамин кор шайтону фиребгаро. ҳамин имшалло ҳамин видеои ма узе чанд бародаро да даршид. Яки ҳол як бародар дига видео када ҳамин як бародар дастройка хай чӣ маслиҳате мекунанд. Корошон туғрӣ намегирад. усто пула бисёртар мегирад мебурояд. усто хабардор нестай. Видео кардиан против ҳамон бародар сурати акаша гирифтиан мондиан. ҳамин як хел бародаро хоҳиш мекунем сурати акаш иҷа причом ай вақте ки вай худаш мисол намоям кадагиам авхали видео факти дарерош катиай мақсад. ҳам факт дарерш надошта бошед накунен авхали видео сурати акаи як бародар дигара намонен шаъни шарафи ӯ мардака резонда. Акаш дар Тоҷикистон ай ида иҷай сурати ира намондиан сурати акаша мондиан. ёвонӣ салом шумо сурхи тоҷики ё рус ҳамира ҷавоб де. брат документҳо просроченный шароит ҳаст кадом? WhatsApp да навис брат чӣ хел просроченный чӣ документае надонем брат. Салом таҷмидия. Салому алейкум Комрон брат чӣ хел сози хубӣ. ҳамун темаи лобниро ҳал кардӣ? Темаи лобниро ҳал кардем ку брат. Видеоша буровардем. Кадом тема таҷмидия чӣ мақсад кардӣ брат? ҳамун яду бародар гуфтан видеора бигирен ҳамура. Ман нафаҳмидам айсар навис брат. Пратар навис дар бораи ҳам гап. як хизмат буд када метавонӣ. чӣ хизмат брат? Салом ай Панҷакен. Зинда бошӣ бародари Панҷакен. ченомуро кидат кардиан миёем чӯба намиёем сабр када метавонем бародар тоҷик офитсиал. ман да як калид ту да брат дута калид. куда? Конечно. Не прыгай. ҳамин кадоми кинав хали менависа ку чечено вақташ натур я тарсом чакай. ма ай Аллоҳ метарсам. чечено киян ки ма айваё битарсам. фақат ҳамин гапи мо хидмона пастӣ да бурда расондем. мо тоҷико хидмона да пастӣ задем. ето ай чечено метавони гирифта пул. ето ай армяно метавони пул. то киян армяно хчон киян? тоҷик бори бананг ба номус кам ай нами лично мардуми тоҷик бори бананг ба номус нест. дар ҳамин рӯи ҷаҳон бисёр ҷоҳо гаштагим ба номи худам. дар ҳамин синни соли ёшим бисёр ҷоҳо рафтагим. Турсиям рафтем. ранги мардуми мо бори дӯстдорӣ
одоб, иззат, ҳурмат нестаю, леки байни хидмон тифоқ нестем. Ҳам як каса бояд як рӯи пастиша қапем, як ғам темша, як гапи ганда гӯем, ҳам пас занем да, пас задан да якум ҷо мардуми Тоҷикистони сарбаланди хидмонанд. Барои пас задан. Ёни чӣ шуда ка? Бахтоваро дина брат чӣ шава ёни? Ман ҳеҷ нафаҳмидам. Ёни чӣ шуда ка? Чӣ шава охи ёни? Ҳеҷ ҳамин чанд бародаро зан заиста ки ҳамин қарздора. Ҳамин акара як бор дига бардорем бахшиш бародаро. Лаба акаҷон. Салом кита. Лаба ака. Лаба. ҳо. ҳозир як бор дига нависен ака мехонем иншалло. Майлис акаҷон. Ҳам бародар хоҳиш кардам ки смс навистестам бихон барои ягон бародаро дахл дора мақсад. Салому алайкум. Родной, дар бораи тоҷикои Афғонистон як видео кун расон ки мо да ёчон ҳастем, дуо мекунем. Иншалло шери нар анаи бародар ки гапи зур гуфт. Дар ватсапам навис брат, комментариҳо дар ҳастай номерома надошта бошӣ. Ина бо як бор дига инстаграмам мемонам. Дар инстаграм навис иншалло мекунем. Чуба намекунем. Тоҷикое ки дар Афғонистон зиндагӣ мекунанд. Дар бораи аваё як видео кардан мекунем иншалло. Салом абача. Боҳтур Назаров салом. Боҳтурали, натури ту боҳтури чӣ ту? Ай дастат ҳичи намеоя. Майли охи намеоя, нанавис ҳақорат охи. На ки заблакиро намекардӣ, мемонди далши менависа. Брат, бадбахтай насамам дели мо мехоҳем ки ҳама якҷоя шавем, ҳама як гиребон сар бурем. Намешада бисёри бародарои худмон ҳамин ҳақорат ёфтага намедонам. ҳақорат аваё нон метиҳад, чой метиҳад, чӣ метиҳад намедонам. Салом алайкум ака дар конак давлат чи? Не бародар, коргари давлат нестам. Умуман саркор надорам, давлат ва кордорам нестам. Хариса брат куля. Мехоҳам просто мехоҳам ҳамин чиста души мара чӣ қаром кардага ина инстаграм да кадоме ки чӣ гапе дора инстаграм да нависен иншалло ҷавоб метиҳем. Фақат инстаграм да. Дига имо пимо да нанависен. Инстаграм, ватсап да ҷавоб метиҳем. Ватсап да дер ҷавоб метиҳем, инстаграм да тезтар. Барои чӣ? Барои чӣ ки инстаграм да ҳоли кам навистесам, ватсап да уже 400 зиёд смс. Ина инстаграма диден 2 така зираш да смс. ҳамин бародари тоҷик официалам дастгирӣ кунен. Бародаро ҳамин мардак 3-4 ҳазор подписчик дошт. Каналша заблокир кардан абид найбад ай мақсад. Мо қатиш суҳбат кардем, гуфт ки бародар дига баҳс кардем, ҳақорат намекунем. Яду бародар мегӯям ман бисёр ҳақорат мекунам, мегӯям ура реклама накӣ. Бародар хай вақте ки ҳамин хатогӣ бисёр мешавад аз тарафи ҳамин тоҷикои хидмон, ҳама хел одам эмотсияш баланд мешавад ки намефаҳмӣ ҳамон вақт ҳақорат кардан худат намефаҳмӣ мақсад. Салом алайкум ака бачаҳои колхози коммунизм да салом гӯ. Салом бачаҳои колхози коммунизм. Шеф айкиҷои Ҳисор шери нар, Ҳисори Шодмон, Ҳисори Зарнисор, Ҳисор Сити. Берат намехонем. Бератҷон хондестем. Салом аз Канада. Зинда бошӣ акаҷон. Бандам ай Канада зинда бошӣ. Бо Турали ай пишти экран гап назан кани мардаки ай бача яка халқ ёрдам ки мардак шам ҷадам мардаки ҳақорат мекунам уже мардак неста. Мон ҳақорат кардан мегирам.
салом алайкум бародар. ҳамин як дар бораи одамое ки бо ор мебарад тоҷикистон як сухан мекардем, як моҳ роӣ кардем, 3 моҳ ҳамин бо кадом ида ҳамин ҷа боша бародарое ки бор роӣ мекунен як хелиш ҳамин хел просто так мебарен мепартоен мехезен мерен як конкретна қатъи гап занен аввалаш мисол кай мера чанд қапас мера баъд як хеле фикр кунен ки раҳ мақсад вазбинай бародаро мисол вай мега 10 рӯз намера бор шояд 15 рӯз шояд 20 рӯз камтар ҳаминҷошам фикр кунен ана барои одамое ки бор роӣ мекуне бародаро борои ҳамин мардумам мегире як хеле як бародар гуфт 1 сол шуд роӣ кардагим борум нарафта ҳамин айрӯи мусулмониам тоғрӣ намегирад ҳамин кор чӣ хел мардака борша мегирен айдаш намебурен нагирен якумш дуюмш ки мегирен бори мардака қабул мекунен я бало кунен даставид кунен ё ки возврат мекунен я чӣ хел мекунен пули ҳамин мардака тин бисёр одамо ҳамин дар ҳамин масъалаи бор мада сухан кардисан оли иншалло видео мекунем ҳамун бародаре ки камаз кати бурдагиа борои мардума расондагӣ нест оли вай иншалло видео мекунем ина пешакӣ гуфта мондем дар ҳамин ҷа боша агар ҳамун бародар хафа нашава мо зарани 1 ҳафта 2 ҳафта пеш ина гуфта мондем ака колия ватсап табин Умед ТВ имода бо мегӯм ки кадоме ки чизе менависа ответ умуман намегира ватсапда хай мегира не ки дертар сраза намешава ватсапа хонака чӣ боша ватсапа ва чай оча сози хуби дар эфири ключте брат умедҷон гап нест бародар тв сайти ма ключте гап неста зинда бошин бачаҳо касе мега ки колияи ҳо мегӯ мега овозо дигар дар ютуб дар иҷа дигар ҳамин гуфтум ки бачаи оча значит ам туғрия доне ки ман ина бародар уже кличка медона бачаи оча сози хуби дар эфир ключте ма умедҷон тв ина умедҷон тв бидро ключ метем номеро тарои кубрат ватсапда ҳамин номероя дар инстаграм мондем ҳамҷа инстаграм бародар инстаграм да алоқа да бро иншалло ному чия дар инстаграм K010110 K нижний пачорок 010110 ҳамин видеоя бин инстаграм мондагем бародар салом алайкум братҷон салом алайкум барои бародарои навудро омадагӣ агар насамам дели ман ҳамин рӯз сухан накардам чӣ хеле ки бародаро гуфтанд худо ҳамаи шумо розӣ боша мара гуфтанд ки ту сухан накӣ брат ки лайк мон мо хидмо мемонем дар ҳақиқат мара қоил кардам подписчикои ма 1200 лайк шуда ман дигар натури сухан намекунам ман боварӣ дорум ки бародарое ки дар ҳамин роҳ рафтагианд сӯхтагианд медонанд ки чӣ хел азоба и пул гирифтан аз дасти бадбахто чӣ хел қинда ҳамо фақат қатъи ман мемонанд иша ман медонам дар куҷое ки ман бошам ӯ қатъи мананд ӯ дастгирӣ мана мекунанд барои чӣ ки як чиша фаҳмидем ҳамин пул гирифтан занг мезанем ҳамин мегӯем ки бародар ҳамин пули ҳамхе тамом заблокировать мекунад рав дига кофта гардамра охирон видео да бухорогӣ гуфта видео кардӣ барои чӣ номи миллата мегирӣ хай хато кадай барои чӣ номи миллатша мегирӣ баъд мегӯем мардум ҳақорат мекунад айб худат ака худат айб айхта ака бародари аҳли ислом боз ҳам мегӯм ки ҷуз ай парвардигор бехато нест дар рӯи ҷаҳон агар мо хатоӣ карда бошем занг зан инстаграмда ё ватсапда навис мо ислом мекунем бухорогӣ мегӣ мақсад мардуми бухоро бишиносам бародара ки кидати ҳавайда нағалта ё ки ҳамин мардуми
ман намегум ки мисол навай ай Ӯзбекистона мо гирифтем ва ба ҳамон хотир видео кардем. Ина ёвонӣ мақсади хеле ёвониҳо хафа шуданд ки чӣ ба ёвонӣ гуфтӣ? Охир аввал ёвонӣ кардаги ютубушда як кас як чӣ нагуфт. Баъд ин ҷаҳа омада дахл надора охир бухорогӣ мухорогӣ. Ҳамон мардак ай бухоро ай бухорогӣ ай значит чӣ ай ба чӣ ҷои чизша? Ягон ҷои камбудиш не. Лабай бародарҷон. Ва алайкум ассалом шукронаи Аллоҳ. Кадом видео тамошо кардӣ мурди ай хандара мардум тамошо кунанд? Ёвонӣ. Шенар да эфир штагиум ози ҳам чахчахи ёвонӣ рафтеста буд как раз. Да эфир штагим иншалло алоқа дарем. Чӣ хеле гуфтӣ як бор дига гӯ? خدا هم ویدیو تماشا دارم اونجا سه برات که همجا شتگیم کروچ مورم مرده هم ویدیو تر نشون میدن میگن هم استغرا سوره همش майли аллоҳ розӣ бошад аз шумо худованд нигоҳбонтон иншалло алоқа дорем. ин бародар ин радноя мега ки ҳамн як видеота там наодиду мега мурдем ай хандара мега Юлия братан аз мо дадам мондан нест бисёр гап мезанем. бисёр гап мезанам брат маъқул набошад та хай тамошо накишедина ҳаста бародарое ки бо маъқулай гапои мо бачаҳои муъминобод бачаи уча салом бародарои муъминобод бачаҳои уча ёвонӣ нагӯя ка гап нестай Шермуҳаммад ёвонӣ навиштага охир чӣ гӯмша дига брат ютуб дан ёвонӣ навиштага охир мо бародарое ки дорем ба дил наздик ай то ҳозира рафтуомад дорем хонашон мерем хона меоянд айёвонанд ин ҳамон одаме ки мефаҳмад бародар вай худаш мефаҳмад комрон брат нашуд права хӯрогӣ Алибек шаниг наказад кади авайра таҷмеди авай фаҳмидем чикор кунем брат ҷон ҳамин ту бугӯ чикор кунем шери нан чикор кадаги ҳамун салом салом бародар номерота парто гирша бигӣ ғалимон ғалимон чира бигирем пул рида ҳақ мегирем салом кулия брат дерски клуб катита гап нестай бародарои клуб кадом бародаре ки дастгирӣ модай гап надорем салом аз нои бачаҳои ваҳдат зинда бошем яду бародарои ваҳдатӣ занг задан ай ҳамн пишти ҳамн акаи бухорогӣ ай пишти ҳамн акаи Алибек мега ҳамн видеора удалид ки брат ҳархел биза сарта вайрон накӯ бизо сера нор неш мезанам мошаллоҳ брат гап неста ҳамин қашан фикр мекунам дар куҷое ки набошам то ҳамин қарӯзам фикр намекардам ки ай пишти одами номардам гап мезанам лекин бисёр бародаро холисалило гап мезанем меган бисёр бародаро меган бародар хай ҳамн видеора бояд бигирӣ удалид кӯ наказад кун авайра як мошинник ай вай удалид накӯ ҳамон видеото таҷмедия брат гапе дурустай бисёр одамо мара занг задан ака мега адресои авай мо мерем намеоем ша чӣ хеёфтӣ ана бародарои ваҳдат занг задан ки шери нар ҳамин мора хизмат кардаги охир хай ин хелайда бародаро ҳамин одаме ки дар ҳақиқат хизмат кунад вай бепул хизмат намекунад бо худат гуфти ака ки бепул хизмат накард хай пулша мегирад хай хизмат кард ӯра намефаҳмонад ки баъд як каса хизмат кунӣ аз 3-4 каса ба 30-40 каса бо кидат кунӣ охир шумо мая правил нафаҳменаку ҳамин ай ҳамат бо як бор дига бахшиш мепурсам кадомед ки мара ҳақорат мекунед
бефоида ба худо ақорататон. Ман якумаш грамм дар дилам наздик намегирам у ақората. Дуюмаш ҳақорат карди ягон вақт амал карда наметавонад ягон кас. Мардак амал мекунад, амалша нишон диҳад, ҳақоратша не. Шери нар ба пеш, зинда бошӣ. То охирон қатрае ки ҷонум ҳастай, мехоҳам иншааллоҳ аз дастам меомадагӣ хизматам мекунам. Намехоҳам ки ҳамин бародарои ман дар ҳамин кидат, дар ҳамин чӣ, дар ҳамин ғарибӣ биғалтанд. ҳамин комментариҳои ана ҳамин видеода илтимос ай ҳамад нависен ки ҳамин лицоҳошона нишон тем ё на тем. Ҳамин қашан нависен тамом. Ай ҳамад ҳамин хоҳиш. Як бор дигар инстаграмам бихона ка. Инстаграмта як бор бихона ка. Гап нест бародарҷон. Дастгирии шумода ман просто гап надорам. Як бародар ман ҳамин рӯз занг зад, мегӯяд ютуба на самом деле кафонид дар 15 рӯз 36 000 подписчик ҷамъ кардагем. Дар 15-16 рӯз да. Кадом ёзи чӣ гапе дорад дар инстаграм нависа, иншаллоҳ мехонем. Ина касе пурсид инстаграм, ина як бор дигар инстаграм. К нижний подчерк 010102 инстаграм бародарон. Кадоме ки дар кора ҳозир бинависен мехонем. Чизе ки гапе дорем. Не бардар аста бардар дар кадом шаҳри Россия морам баргардон. То не брат дар Екатеринбург. Не брат ҷон, ҳоли намерем Екатеринбург. Бахшиши зиёд илтимос хоҳиш мекунам ай ҳамад занг назанед дар WhatsApp. Салом алайкум ака, сози тенҷи саломатиёт хуба, кору боро зур, хонагиё соза. Салом алайкум ака, сози тенҷи саломати хуба, кору боро зур тенҷ. Шукронаи Аллоҳ. Ҳамиқа гапай ку дар инстаграм ягон гапи дигар ҳам дуста сообщение буд ардиша хондем. Не бардар нависта ки дар Екатеринбург, брат мо дар Москваем. Иншаллоҳ пагои дигар як кишиди ягон ҷо сафар мекунем, ё Аллоҳ ё насиб. Салом брат, номерота мети ака инстаграмда понятно шумода лайк дар кор буд. Илдусова барои чӣ лайк дар кор буд? Ма именно ҳамин ти лайк намона абсолютно. Барои чӣ охи лайк? Чӣ кор кардем ки мегӯи лайк дар кор буд шумода? Шӯрат. Салом бародар, саломатиё корбор, зиндаи саломат бошӣ. Шери нар бошӣ саломат. Зинда бошӣ. Хоче дат пура идом сообщение. Ака инстаграм навис. Оза ҳамҷа бародар навистеста, бародари тоҷик офитсиал. Дуздора қапидум. Ина дуздорам қапида мардак. Ҳамин бародари тоҷик офитсиал инстаграма навистеста биднав. Бародарои ҳамун оз менависа. Салом шерина. Салом бачаҳо. Салом ай бачаҳои Владимир. Зинда бошем бачаҳои Владимир. Сози хуби. Салом алайкум брат. Ай Қубодиён. Зинда боши халқи Қубодиён. Салом ай бачаҳои Владимир. Гап неста. Ассалому алайкум брат. 1-2 миллиона фреб кардан метавонӣ дар WhatsApp навис. Фаридин ака навис WhatsApp да пулои калонай юрист кати иншаллоҳ роҳитон мекунем. Через юристо мерен иншааллоҳ аввалаш худованд мегирад любой пултона. Тасрихчи корае ки мардума дар видео мегӯй ма уголовни дело мекунам ному насаби асосиста бугай ки ҷои аҳамият наметӣ бай. Салому алайкум. Ассалому алайкум ай рӯз пула гирифта метавонӣ хоҳиш мекунем ҷавоб диҳед. Бародар мегӯем фарқ надорад миллаташ, ай любой кас мегирем пула. Главный тоҷик набоша. Тоҷикои худмон безеби бада обидна бада ки тоҷики худмона ки дад мекунад. Ассалому алайкум ака Калхозобод. Ака шумо Владимир омадем? Бале Владимир рафтем бо гаштем омадем. Акаҷон як бор хон инстаграм апашка ай ҳисора дастгириш кун. Охи ина хондум инстаграм да ҳеч нестай бародар, ина бо мехонем охи. Дар инстаграм ман ниқ навистагем.
Нестам адохи дига ягон сообщение дар инстаграмра. Бародарои аҳли ислом, беҳад ватсапда сообщение бисёр шуд. Ҳамат хоҳиш мекунем то соат 2-3 шава. То 2-3 шава амира ман бояд хонам. Ҳамат эҳтиромона хоҳиш алло нигоҳбони ҳамат. Саҳар соатҳои 8-9 дар як ҷо сурох шудам буромада рафтан дар кор. Ака инстаграм чия? Ина як бор дига инстаграмро нишон медиҳем. Кадоме ки дар имо занг мезанад ҷавоб наметиҳем, ца хафа нашава. Ина инстаграм. Бародар меги инстаграма хони ягон сообщение нест дар инстаграмда. Ина ке 0 нижний подчерк 010102. Ина ми инстаграм. Кадоме ки нависа инстаграмда ҷавоб метиҳем бародар. Ина як бор дига инстаграм. Касе чӣ мушкилие дора, фақат илтимос факт дарериш кати. Мақсад битонем гӯем ки авай натури қарздора ҳамонро дастгирӣ мекунем. Иншалло мерем ёрдам мекунем мегирем. боқӣ сарбаланд хона салом аз мазори шариф ба пеш. О зинда бошӣ мардуми Афғонистон, сарбаланди мардуми сарбаланди Афғонистон. Тоҷикои моянд ба фикрам дар мазори шариф. Ака диёр нест. WhatsApp диёр нест. Instagram диёр набуд. Ина ози диёрш мекунем. Ина бародаро чӣ хел диёр неста? Ина номеротате ака. Охи номероя серанок ин аст, агар дида бошен режим самолёт дамондагим. Номеро кор намекунад абсолютно. Уна инстаграм бародари таҷик официал навистаста. Ке 010102 инстаграм. Салом алейкум. Ин калито реклама. Салом алейкум. Ай Липецк. Краснодар намеёй меҳмонӣ. Мусофир теҷе. Инстаграм да навис иншалло каси мехоҳам мо меҳмонӣ мерем. Чӣ ба наверем? Ака я проблема шудаги Шаҳзод навис дар инстаграм. Ака мазори шариф ин Тоҷикистон панҷака. Ман фикр кардам мазори шарифи Афғонистон. Салом. Зинда бошӣ аганин. Навистем ҷавоб надодем. Наомада охи инстаграм да ина ман бо нишон метиҳем шумода наомадай. Дута смс омадай буд хондум аниқ шумо омада навистагин он казига да. Ман чӣ смс ки ҳаста ҷавоб додагим да инстаграм ягон смс дига намонда. Ина инстаграм ягон смс неста охи. Ман намедонам ки дар куҷо нависта шумо. Касе инстаграм да нависа ҷавоб метиҳем. Ассалому алайкум додарҷон. WhatsApp да навистем ҷавоб надодем. охи ман мефаҳмонам шумо да ки беҳад одам бисёрай. Иншалло ҷавобша метиҳем. Як бор дига бихон ку смс кадом. Салом аз Амрико. Алиҷон зинда бошӣ шери нар аз Амрико. Салом брат, айноми бачаҳои клуб мо катитем брат. Зинда бошен шер бачаҳои клуб. Ҳами ҳоҷибобо ҳами сар занг зад ай клуб ай гуфт бародари исломии ман бошӣ, бародари муъмин бошӣ, муъмин бародари муъмин ай гуфт лицои ҳаморо нишон натиҳем. Кани дар комментариҳо мехонем ки бародаро чӣ наистагин. Иншалло қати ҳама ака як мешинем я видео мекунем. ҳама ака агар убидид карда тона бародаро ягон тат хафа нашавед. ҳама ака гӯя ки дар ҳақиқат ҳамин кори ту дуруст неста, кори ҳаром ай. мақсад мо ҳамин кор даст мекашем. агар ҳамин кор ҳаром бошад дар ҳақиқат. ҳол бо мо як бародаро да мепурсем яду қориҳо яду ҳоҷибоҳои калон яду бародарои илмдора агар ҳамин кадоми номери бобои эшони Нуриддинҷон надорад дар ҳамин инстаграм ма бинависа, ман лично худам занг мезанам ҳамин бобои эшони Нуриддинҷон ё ки ҳай ҳоҷи Мирзо мепурсам ки
савол метем ки ҳамин коре ки мо кардастем меган изои муъмин ҳарома. ҳамин бадбахтое ки 30-40 кас то 20 кас хайна фреб кардагиян, мақсад 20,000, 30,000, 40,000 то 100,000 гирифтагиян. ҳамира мисол мо сиёмка кинем, партем ки ҳамин бародаро ҳамхалӣ кардастиян. мисол ина як ман не як кас дига намешиносам амура мера бо ҳамун вай мега пула парта бо пула мепарта вай рафт бо айдами ҳамун кору бо рехидаст. ҳамира ҳамҷаша хушрӯ фикр кинем. мо ҳамин видеои мо партофтан ба ҳамин хотира. саодатаҷӣ дошта бошед, дар ватсапам навис номерои кадомиша дорӣ. ман занг мезанам, иншааллоҳ ё бобои Эшони Нуриддинҷон ё бобои Ҳоҷи Мирзоро мепурсам ки ҳамин кори мо чия, ҳамин мақсад, ҳамин илмшон зиёдтара, ҳамин мардако 100% давомте. дале гап нестай брата. амрико мехонӣ намеоӣ, амрико меҳмонӣ намеоӣ. валлоҳ қасам мерам, любой ҷо мерам, любой ҷо. аввалаш худованд. ман дорум номерои Эшони Нуриддинҷона ва Ҳоҷи Мирзоро. гап нестай бародарҷон, навис дар ватсапам. ай ҳамад бо як бор дига эҳтиромона хоҳиш мекунем, инаи бега гуфтем ки лайка ҷиқи хеле гапо назадем. так мардум мара дастгирӣ кард. ман мисол иншааллоҳ дар хизматам. ҳамин бародари тоҷик официал камаш дар 4000 подписчик зиёд дошт. беҳад дар хизмати ҳамин занои моай, мақсад занои тоҷикистонӣ. ягонташ раҳда мемона, ягонташ беҷои хоб мемона. мардак худаш пули билет чароӣ мекунад. дар мисол дар кадом шаҳре набоша мебарад, ҷои хоб метиҳад, ҷои кор метиҳад. мақсад бисёр ҳамин дастгирии халқ дорад. ҳамирам дастгирӣ кунем бародаро. як хеле мақсад наметонен ҳамон кора карда, ҳамин бародар метавона ҳамин кора карда. ина мо бояд дастгирӣ кунем. ина бо дар пеши ҳамад мегум, ҳамин мардак мада гуфт ки ин дига ҳақорат бас, дига ҳақорат намекунем, дига ҳақорат намекунем. яка дастгириш кунен, беҳтарин инсон ай ба худо. мақсад хизмат мекуна, ҳақорат ҳам мекуна, хизматаш бо ҳаста. муъмин худотарс мешавад ва агар як бор хато кард, тавба мекуна, бас мекуна. и палиду садҳо одаморо шери нар зинда бошӣ ба худо. ин ҳамин смс ҳамин бародар мара гандане ки хирсанд кард. натури рост мегӯӣ бародар. ҳамин бо мегӯм ҷуз ай аллоҳ бехато ягон кас нест. мо кардагием ҳамин кора. лично ман шахсан худам кардагием. ман гуноҳам дар иқрор шудагием. лекин ина бародар навистагия муъмин мегӯянд ки муъмин бародари муъмин аст. ин бародар нависта ки муъмин худотарс мешавад ва агар як бор хато кард, тавба мекуна, бас мекуна. и палидо садҳо одаморо фиреб мекунад. ина ижда чӣ мегӯӣ бародаро? гапи ина бародарам ҷон дора. 10 одам дар канали ман даромада мана дастгирӣ кунед. 10 одам. ин ҳамин бародар, ина ай 500 кас наход 10 кас намедура ҳамин бародари мора дастгирӣ кунед. ина калид додагем бародари тоҷик официал. ҳамин ҳози бародаро 10 кас не як 20 кас дурен ҳамора дастгирӣ кунед, то ки ҳам бародар фаҳма ки мо тоҷико якдигара дӯст медорем, якдигара ҳурмат мекунем. ягон вақт дар нимаи роҳ намемонем. якдигара 8 одам дар канали ман даромада дастгирӣ кунем. ту девонаи чӣ? намедонам. ту братан мада нависти ки дана комронҷон мо ҳаминҷа даем. зинда бошӣ мусалмони ёвонӣ. ин ҳамин шери нар ягон бор сухан накард ки мақсад чӯба ту ҳамора ёвонӣ нависти, чӯбаи хеле нависти. ина бародари тоҷик официал инстаграми мара навистаиста. кадоми инстаграм да мисол чӣ мекуна, ина бубинен, нависен, чизе дорен. иншаллоҳ ответ метавонем. инстаграм хон срочно. ака инстаграма хон срочно. ина бародаро мехонем инстаграма. шумо кидан менависед, ман намедонам. мада наомада ягон сообщение инстаграмда. бародар ягон сообщение неста инстаграмда. ина чӣ хеле ки хутон дидистем. видео барои ғарибон
این همی کلا همی صورتی ما همی آیا که چند کس بانوی ما اوی کده گه با فکر موزه این همی اینستاگرام ها این همی خیلی اینستاگرام 1343 تا подписчик در اینستاگرام این هم در اومده این همی این هم صورتی که یوتیوب داسته همون صورت همی اومده نه اومده او حساب شنی برا Поле 9 запросов. Может доли самолет дамондаги ҳамун хотир ягон чушидаги ҳоли уиш кинем иншалло мебинем 6 одам дар канал. Эй бародар 600 кас рафт дар канал 8 одам 6 одам. Салом Коля, брат, ҷавоб надодӣ. Сергей, дар чӣ ҷавоб надодум брат? Уҷа будро обшира бхон омадаги. Эй бача. О ака. Неста охи бародар, на обшида, на обшид. Ягон ҷуда неста. Ҳами имина, ҳами инстаграмда навистаги охи. Коля таҷик навистаги инстаграм ина диди баъз русӣ. Брат, мегай он тема кадай тарост боша. Брат, мегай он тема кардай тарост боша. Ман намедонам чӣ хеле тема кадай они ман намедонам. Ай самолет гирша брат хон. Сообщение-то. WhatsApp да навистаги ё ки Instagram да брат. хай пага мехонем охи рӯз ки нашава. Instagram да неста. Ягон сообщение. Барои ки самолет дам бу дута сообщение омада бу. Салом Коля, чӣ хеле брат? Не чӣ бас хонемар дин нишон мети дай эфир занем катимон сухани марди кади ё фақат кати рой кадем диди дина ҷавоб намети ихта фаме родной ё фақат реклама мекунӣ ихта. Охи бародар мулу меги ҷавоб наметим. мо ҷавоб натиҳем ину марди моро нишон наметиҳа брат. як худо тоқа нести ки охи брат ҷавоб тиҳем. WhatsApp аби чандта ай 100 зиёдта дидести WhatsApp да брат. Ти як бор мара буфаҳма ҳаммада ҷавоб дода наметавонам охи. Телефон рӯс мекунад ахи вақти бовар намекунӣ бародар. 100 зиёд да WhatsApp SMS ҳар рӯз ай 300-400 зиёд да имо мебиёяд SMS. мо ҳар як тайбада ҷавоб додан да успед намекунем бародар. Ту бояд фаҳми охи. И ягон ҷои номардиш неста ки вақте ки ман ҷавоб надодам туда брат. Дига ҳами кадоми занг мезанад ҷавоб наметиҳем. хафа меша намеша мо фарқ надорад брат. хафа шудӣ хафа шуданги ту мара ҳол намефаҳмӣ. ман айдами кори мардум шавам ё ки айдами телефон даштан шавам брат. У тебя на самолет стоит люди, тебе пишут, а ты говоришь, сообщение нет, убери самолет, интернет включай. Нурали Каримов, тоҷикӣ гап зан бародар. Самолет да истодагиай Wi-Fi гирёна, фаҳмидӣ братан? Wi-Fi о хушрӯ нигоҳ кун, Wi-Fi аста. Любой ҳами WhatsApp, Instagram кор кардеста. ай ҳаммад миннатдорум. Канали дуюми мара дастгирӣ кардем. Канали Коля ҷавоб додестам ку. Алло шарм. илтимос аммо кори мара буд ки
ҳамон видеои як партов ака ба худо қасам хизматам мекунам. Кадом видео шедна? Салом ака, срочно худа дар кори номероти чихем. Инстаграм да нависен, ватсап да нависен, бародаро занг назанен. Айс пас ягон занги телефони да ҷавоб наметем, ягон кас хафа нашава. Сарбаланд, Хонаобод дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.